суханҳои бузургон. дар он ҷое ки суханат арзиш надорад, суханатро иваз макун, ҷоятро иваз кун. агар ҳар кас метавонист он тавр бошад ки дигаронро мехоҳад, дунё биҳишт мешуд. мумкин аст одами фосид ислоҳ шуда бошад, аммо шумо эҳтиётро аз даст надиҳед. шӯхӣ ба шарте писандида аст ки дигаронро бихандониву касеро наранҷонӣ. сухане дошта бош дилпазир, ё диле дошта бош суханпазир. омӯхтани суханбарӣ аз омӯхтани шамшерзанӣ душвортар аст. одами нодон монанди нағора аст, овозаш баланд, аммо дарунаш холӣ аст. ҳама худхоҳии инсон аз худпарастӣ аст. то худпараст нашавӣ, ба ҷое намерасӣ. агар дар кори муваффақ шавӣ, дӯстони дурӯғин ва душманони воқеӣ ба даст хоҳӣ овард. инсон замони танҳост ки фаромӯш мекунад, худо бо ӯст. суханҳои бузургон.